Алҳамду лиллаҳи роббил оламин, вал оқибату лилмуттақин, ассалоту вассалому ала ашрафил анбиёи вал мурсалин. Аммо баъд, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Бародарон ва хоҳарони иззатманд, имрӯзам ки бошад, баҳри шумо дар баёни одоби таҳорат кардан, яъне тарзи таҳорат карданро баён мекунем, иншоаллоҳ. Ба илми нокофии худ то қадри метонистагӣ дар баёни одоби таҳорат баён мекунем, иншоаллоҳ, ки барои худ бардошта мекунем. Пеш аз оғози мавзӯъ аз даргоҳи Парвардигоре, ки ҳамаи ману шуморо халқ кардааст, Раззоқ аст, Раҳим аст, Саттор аст, Аҳад аст, Самад аст, хоҳон ҳастам, ки Аллоҳи Мутаол ҳамаи мову шуморо ҳидоят ба роҳи рост насибу рӯзӣ бигардонад ва Парвардигори меҳрубон ин дарсе, ки одоби таҳорат кардана, Парвардигори меҳрубон ҳамчунин бар мо насибу рӯзӣ бигардонад ва он мушкилотое, ки имрӯз дар таҳорат дорем, ҷоҳоеро, ки аз таҳората намефаҳмем, Парвардигори меҳрубон моро тавфиқе бидиҳад, ки ислоҳ кунем. Ва аз ҳамаи шумо бародароне, ки ин наворро вақте гӯш мекунед, иншоаллоҳ, ба ёри дӯстони худ тақсим кунед. Шояд, ки онҳо ҳам дар таҳорат кардан кӯтоҳие дошта бошанд, ягон ҷои нофаҳмие дошта бошанд. Алалхусус аз Хулосатулмасоил суҳбат ки мекунем, аз рӯи китоб суҳбат мекунем, то ки дар дили шумо шаку шубҳа набошад. Аҳкоми вузӯ, яъне тарзи таҳорат кардан. Вузӯгиранда дар вақти вузӯ рӯ ба қибла намуда. Инсон вақте ки мустаҳаба дар ҳоҷатхона ё дар як ҷой, бигем, ки пинҳонӣ мекунад, дар ҳини мустаҳаб кардан, яъне истинҷо кардан, рӯ ба қибла намекунӣ, балки вақте ки таҳорати даст рӯ ки мекунӣ, баъдан рӯ ба қибла мекунӣ. Вақте истинҷоро мегира, баъдан ба як ҷои тозаҳак мера, рӯ ба қибла меиста, рӯ ба қибла намуда, дар ҷои баланд бинишинад, дар як ҷои баландӣ бишинад, ки ҳамон овош напара. Аввалан бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфта, ҳарду дастро то маҷ се мартаба бишӯяд. То маҷ гуфта, и то оринҷа не, ин даст камтара қат мешава, ай чилико болота, ҳаминҷара маҷи даст мега. Се мартаба бишӯяд, мега. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим бигӯяд, мешавад. Дар шарҳҳои нигаҳ кардам, бисмиллоҳил азимам бига мешавад. То маҷи даст се мартаба бишӯяд, баъдан се мартаба об дар даҳон карда мисвок. Мисвок чӯ кунад? Имрӯз дар баъзе ҷоҳо мисвок ҳастай ва дар баъзе инсонҳое ҳастанд, ки мисвок надоранд. Онҳо метавонанд, ки чӣ кор кунанд? Ай мисвок истифода, агар ки дар даст надошта бошанд, ба василаи порчаи, мега, ягон порча, ягон мақсад, имрӯза дандоншӯвакҳо ҳастанд, ё ба ангушти дасти рост, ё ба ангушти калони дасти рост чӣ кор мекунанд? Даҳанша, дандонҳоша мешакад, тоза мекунанд. Сабоба ва ибҳома дандонҳоро хуб тамиз кунад, мега. Ва агар рӯзадор набошад, агар рӯзадор набошад, ин амала мекунад. Агар ки ҳамин рӯзадор ки набошад, ҳамин чӣ кор мекунад? Ба ангушти ҳамун дасти рост калони қатъи чилокҳоро мешака, ҳамун дандонҳоша мешакад, тоза мекунад, агар рӯзадор набошад. Агар рӯзадор ки бошад, як даҳанша обгардон мекунаву бас. Агар рӯзадор набошад, обро ғарғара карда, то ба тамоми даҳон бирасонад, тамоми бадан, ҳамун даҳанашда бирасад ва хуб пок шавад. Ва агар рӯза дошта, аз ғарғара парҳез кунад. Вақте агар рӯзадор бошад, бояд ғарғара накунад, яъне даҳаншета баланд накунад, ки об ба ҳалқаш биравад, парҳез кунад. Баъдан се мартаба об дар бинӣ карда, бинишам се мартаба об бигардонад ва бо дасти чап биниро тамиз кунад, ба дасти чапаш баъдан биниша тамиз кунад. Сипас се мартаба рӯи худро, ки иборат аз рӯидани мӯи пешонӣ аз пешонӣ то зери захдон, захдон гуфта зери манаҳа мегӯянд, аз мӯи пешониш то зери захдон гуфта то ин таи манаҳа, ва аз ин нармии гӯш то нармии гӯш, и бари гӯш то и бари гӯш, ҳамаи мавзеъҳо шуштанаш чиай? Фарза мегӯшҳо. Ва агар абрувон фишурда ё риш пирмӯй дорад, обро бар бехи мӯйҳо бирасонад. Агар риш дораву ришиш пастай, суннатӣ нестай. Қошош баландай, бояд ки тарзе бишӯвад, ки таи ҳамон қоши таи ришо чӣ шаванд, баланд об бирасад. Баъдан об бехи мӯйҳо бирасонад. Баъдан дасти ростро аз сари ангуштон бо оринҷ бишӯяд. Аввал дасти ростша мешӯяд ва ҳамчунин дасти чапро ва ангуштон як дасти дигар хилол намуда ва оби ҷадид гирифта, сарро масҳ кунад. Дасташа шуш, тамом ки кард, баъд ангуштоша хилол мекунад. Баъдан мега, ба оби ҷадид, ба оби нав масҳ кашидан ва баъд аз масҳ се масҳ гӯш, ба ин тартиб, ки ҳарду ангушти саббобаро ба сурохи гӯшҳо карда, баъдан сарша масҳ мекаша. Сарра ки масҳ кашид, чӣ кор мекунад? Ҳамун сарша масҳ мекашаву ҳамун сарша ки масҳ мекашид, ба ҳамон ангуштош даруни гӯшҳоам чӣ кор мекунад? Масҳ мекашад. Ба ин тартиб, ки ҳарду ангушти гӯшҳо карда, ба сурохи гӯшҳо медузад ва бо шиками ҳарду ангушт ибҳом гарданро масҳ кашида. Барои гарданам дар мазҳаби ҳанафӣ барои гарданам чия мустаҳабе, ки масҳ бикашӣ, ки ин масъаладам як бародарам суҳбат кард, ки ҳамин бора дар мазҳаби ҳанафӣ аз ҳамон ҳадисе, ки аз Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳаст, ки одаме, ки ибодат мекунад, яъне намоз мехонад, тоҳурат мекунад, фардои қиёмат ҳамон ҷоҳои тоҳурат кардагиш нур мешавад. Ба ҳамин хотир барои гарданам масҳ каша чиай? Мустаҳабай. Ҳамин барои гарданам чӣ кор мекунад? Масҳ кашида мешавад. Ва ҳарду ангушти ибҳомро пушти гардан масҳ кашида ва баъд ду пои худро бо ҳарду каф куллан бишӯяд. Баъдан поҳоро мешӯяд. Поҳоро то ҳамон каъбошонам чӣ кор мекунад? Ҷилаки по бояд ки шушта шавад, ба хотире ки дар ҳадиси Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам бисёр таҳдид омадагия дар по шустан. Бояд ки то ҳамин ҷилаки по хушрӯ шуста шавад, ягон мавзеи қоқ намонад. Ва ангуштони пойро ба ин тартиб хилол намояд, яъне бо ангушти кӯчаки даст чап ангушти пои ростро ангушти кӯчак шурӯъ карда, ай ба дасти майдаакаш, ай тарафи рост, ай ҳамон ангушти майдаакаш ҳамта хилол карда меяд, хилол намояд ва ҳамчунин бо дасти рост ангушти пои чапро. Баъдан ба дасти рост ба ҳамчунин майдаакаш бо даст пои чапша чӣ кор мекунад? Минаи ангушташа тоза менамояд. Ин буд тариқаи вузӯ гирифтан, вале ин тарзи вузӯ гирифтана. Вале дар ин афъол баъзе ин тавр аст, ки агар тарк шавад ё чизе боқӣ монад, вузӯ дуруст нест ва ба ин афъол фарз гуфта мешавад. Ҳамин тариқе, ки ҳозир мо таҳората баён кардем, омадем, баъзе аз ҳаминҳо агар тарк шаванд, яъне одам ҳаминро анҷом надиҳад ё фаромӯш кунад, ё қасдан накунад, ҳамонро таҳораташ дуруст намешавад. Ҳамонро чӣ мегӯянд? Ҳамонро фарз гуфта мешаванд. Ба ин афъол фарз гуфта мешавад, ҳамонро фарз гуфта мешавад. Ва баъзе дигари ин чунин аст, ки агар анҷом нагирифт, ба вузӯ нуқсон ворид намешавад, вале анҷом додани онҳо муҷиби савоб аст ва дар шариат нисбат ба онҳо таъкид шудааст ва агар бештари онҳо тарк шавад, гуноҳ аст ва ба ин афъол суннат гуфта мешавад. Ва ба ин афъол ва дар шариат нисбат ба онҳо таъкид шудааст, агар бештари онҳо тарк шавад, гуноҳ аст ва ба ин афъол суннат гуфта мешавад. Бо баъзе аз ҳамун амалҳое, ки дар таҳорат анҷом медиҳем, мисли даҳан шустан, биниву дигар дигар, ҳоле дар дарсҳои оянда мегзарем, агар онҳо тарк кунӣ, якташа тарк кунӣ, ба таҳората дуруст мешавад, лекин аз савоби ҳамун суннате, ки Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам баён кардааст, чӣ кор мекунӣ? Маҳрум мешавӣ. Агар дуто сеташа ки тарк кунӣ, иҷа чӣ кор мекунӣ? Гунаҳгор мешавӣ. Лекин мега, арзанда нест мусалмоне, ки суннати паёмбарро чӣ кор кунад? Тарк кунад. Ба ин афъол суннат гуфта мешавад. Ва баъзе дигаре тавре ҳастанд, ки анҷоми онҳо савоб дорад ва анҷом надодани онҳо гуноҳ надорад ва дар шариат нисбат ба онҳо таъкид нашудааст ва инҳоро мустаҳаб мегӯянд. Бо баъзе амалҳое ҳастанд, ки дар ҳамун таҳорат, ки ҳамонҳоро чӣ мегӯянд? Амалҳое мегӯянд, ки агар онҳоро анҷом бидиҳӣ, муҷиби савоб аст, лекин агар анҷом ки надиҳӣ, ба ӯ гуноҳ намегирӣ. Ҳамонро мега, баъзе дигаре ҳастанд, ки анҷоми он савоб дорад, дар анҷом додани он чи савоб аст ва анҷом надодани онҳо гуноҳ надорад, мега. Анҷомш ки надода, ина барои гардана дар вақти тоҳурат масҳ мекашем, ҳамин мустаҳаб аст. Агар ки анҷомш додем, муҷиби савоб аст. Агар ки анҷомш ки надодем, гунаҳгор намешем. Ба хотире ки ира дар ислом чӣ мегӯянд? Мустаҳаб мегӯянд. Акнун биё, гузар мекунем дар фарзҳои таҳорат. Дар таҳорат чандта фарз аст? Аксарияти имрӯза мусалмонҳо таҳорат мекунанд, лекин на одоби тоҳурат кардана, на фарзҳои тоҳурата намедонанд. Одоби тоҳурат кардана уна ман аввалан баён кардам. Иншоаллоҳ, мегзарем дар баёни фарзҳои тоҳурат. Масъалаи якум: дар вузӯ фақат чаҳор чиз фарз аст. Дар ҳамин вузӯ чорта фарз аст, фаромӯш накунед. Якум: як мартаба шустани тамоми рӯй. Ҳамин рӯро ҳамаша бишӯй. Гуфтем, ку фарзии рӯ айкҷа? Ай мӯи пешонӣ то зери зана, то таи мана. Мӯи пешонӣ агар мӯ дроз боша, ба болои қошота боша, ай ҳамин болои қошо не, ай ҳамин ҷое ки мӯ тамом мешавад, охи сар мешавад, яъне мӯи сара сар мешавад, ай ҳамин ҷа то таи мана шустан чи фарз аст. Якум: як мартаба шустани тамоми рӯй. Дуюм: шустани ҳарду даст то оринҷ. Дуюм фарзии тоҳурат чи? Шустани ҳарду даст. Ҳамин ҳарду дастҳоро то оринҷ бишӯй, то ҳамин оринҷи даст ҳарду дастҳоро бишӯй, чиай? Фарз аста. Кӯшиш кунед, оринҷам бояд ки шуста шавад то оринҷи даст. Сеюм: масҳи як чаҳоруми сар. Сеюм фарзи таҳорат чиай? Масҳ кардани як чаҳоруми сар. Ҳамин мӯи сара агар чор қисм тақсим кунӣ, ба чор қисм тақсим кунӣ, як ҳиссааш ҳамин мӯи сара масҳ кашидан чиай? Фарзай. Ва тамоми сара масҳ кашидан суннате, ки ҳоли дар дарсҳои оянда, иншоаллоҳ, мегузарем. Ҳамин як ҳиссаша масҳ кашидан чиай? Фарзай. Масалан, ба чор ҳисса тақсим мекунӣ, як ҳиссаша масҳ кашидан фарз аст. Як ҳиссааш чӣ хел бигем? Ин як даста тар мекунӣ, дар болои сарат мемонӣ, як фарзиш ба ҷо меяд. Чаҳорум: шустани ҳарду пой бо каъбайн, яъне гулия. Гулия гуфта худ мо ин биҷилака мегӯем. Ҳамин порам то биҷилаки по шустан чиай? Фарз аст, бародаро. То ҳамин биҷилаки по ҳарду по шустан чиай? Фарз аст. Ҳамин чор фарзе ки баён кардам, бародаро, агар ҳамиё қасданам тарк кунӣ ё саҳванам тарк кунӣ, таҳорату дуруст намешавад. Масалан, қасдан тарк кардӣ, бояд ки рафта ай сар ҳамун мавзее ки қоқай, ҳамонро бишӯй. Ё ки саҳванам фаромӯш кунӣ, ки сартуна масҳ накашиде, бояд бирӣ, сартуна масҳ бикашӣ. Агар ҳамунта намоз хонде, намоз дуруст намешавад. Ба хотире ки шарти салот туҳрай. Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯяд, яъне таҳорат аст. Масъалаи дуввум: агар яке аз ин чаҳор фарз тарк шавад ё дар як узв ба андозаи сари сӯзан хушк монад, вузӯ дуруст нест. Дар масъалаи дуюм чи? Агар яке аз ин чаҳор фарз тарк шавад, мега, гуфтем, ку яд шавад, тарк кунӣ агар ё дар як узв ба андозаи сари сӯзан камтар хушк монад, таҳорат ба ҷо оварда намешавад, яъне дуруст намешавад. Бояд ки тарзе ҳамта бишӯем хушрӯе, ки ҳама ҳамин чортае ки ҳаст чия? Тар шавад. Ва як масъалаи дига ҳасте, ки Хулосатулмасоил наовардаастш. Рӯшам вақте ки суннатӣ мешавад, яъне рӯшту дароз мешавад, суннатӣ чанд қа? Ин мақсад ба ҳамин дасти демта меқапӣ, ки як мушт мешавад. Ҳамин рӯша қапидӣ, як мушт кишид, ҳамин суннатӣ мешавад. Масҳ кашидани рӯшам чия? Фарз мешавад. Яъне агар ҳозир рӯше ки пастак боша, таҳташ битова, я таҳша шуштан фарз аст. Лекин вақте ки рӯш мусуннатӣ шид, дароз кишид, таҳша шуштан неву, ҳамин болоша масҳ кашидан чиай? Фарз аст, бародарон, фаромӯш накунед. Дар инҷа чорта овардаастш, лекин панҷум фарзаш, ки баъзе китобҳо ӯро баён мекунанд, баъзеҳо баён намекунанд, лекин ин далолат ба ӯ намекунад, ки баён ки накардан фарз нест. Ба ин худи ояи каримаро баён кесааст Хулосатулмасоил. Лекин ҳамин рӯш ки фарз кишид, яъне як мушт кишид, баъдан масҳ кашиданаш фарз аст. Бо масҳи риш дига ҳастае, ҳилоли риш дига ҳастае. Маҳси риш ҳамин даст тар мекунӣ, аз болои риш ҳаминта як мекашӣ, ира мегӯянд маҳси риш. А вақте дастота тар менӣ, ангуштота айтаи риш ита ранги шона кардан мегирӣ, ира ҳилол мегӯянд. Ин буд дар баёни фарзҳои таҳорат. Бо иншоаллоҳ бигзарем, дарсҳои кӯтоҳ ҳастай дар бораи суннатҳои таҳорат. Суннатҳошам бигзарем, иншоаллоҳ беҳтар мешавад, ба хотире ки инҳо кӯтоҳ кӯтоҳ ҳастанд. Суннатҳои вузӯ. Анаку мегзарем, дар таҳорат чанд чиз суннат ҳастанд. Суннатҳошам бояд ки мо мусалмонҳо бояд бидонем, ба хотире ки ҳар чизеро ки аз фазилаташ огаҳ ки бошӣ, ӯро дар анҷом доданаш чӣ мешавӣ? Зираку доно мешавӣ. Ба хотире ки ҳадисе дорем, ки ҷаноби Паёмбар Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯяд: «Куллу уммати ядхулуна алҷанна илла ман або ҷанната илла ман або». Ҳамаи уммати ман дохили ҷаннат мешавад, магар касе ки нахоҳад. Қила ва ман ё Расулаллоҳ, ва ман яъбо? Гуфтанд: ё Расулаллоҳ, ҳаст шахсе ки ҷанната нахоҳад? Паёмбар Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт, ки ҳар касе ва ман атоани дахала алҷанна ва ман асони фақад або. Ҳар касе итоати аз мара кунад, дохили ҷаннат мешавад ва ҳар касе аз ман саркашӣ кунад, дохили ҷаннат намешавад. Ба ҳамин хотир суннатҳои Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам бояд мо чӣ бошем? Амалкунанда бошем. Бояд ки суннатҳои Расули Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам. Бисёри инсонҳоро нигаҳ мекунем, имрӯза мегӯянд, ки ин суннат анҷомшам ҳеҷ гап надорад. Имрӯз ки мо агар дар суннати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам аҳамият наметиҳем, суннатҳоро тарк мекунем, баъдан бидъатҳо дар дуруни мо зиёд мешавад. Бисёри имрӯза суннатҳое аст, ки мо аҳамиятшо надодем, таркшу кардем, ба бидъату гумроҳӣ дар дин омадааст, омадааст, ки дигар дар ҷони ҳамдигар ғалтидем, дигар ба ҳамдигар рост намегирем. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки қадри суннати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам намедонем. Он чӣ ки аз Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам расидааст, ӯро ба ҷони дил қабул намекунем, лекин дар як амале ки дар шариат ҳаром аст ё макрӯҳ аст ё бидъату ноҷоиз аст, барои ӯ дифоъ мекунем. Ба ҳамин хотир иншоаллоҳ ки нам бирем, зинда бошем, фардо дар баёни суннатҳои вузӯ як суҳбати дигаре ки хело ҳам ҳастай, иншоаллоҳ суннатҳои таҳорат як дарси алоҳида мешавад, иншоаллоҳ шумо мерасонам. Дар ин ҷо суҳбати худ мо ба анҷом мерасонем. Ҳамагӣ мову шуморо Парвардигори меҳрубон то рӯзҳои дигар дар исмату паноҳи худ нигаҳ бидорад. Мову шуморо тавфиқе бидиҳад, ки рӯз ба рӯз, лаҳза ба лаҳза ба раҳмати Худо, ба мағфирати Парвардигор, ба ҳидояту тавфиқ тайёрӣ ба охират диҳад ва ин дунёе ки ҳар рӯз ба худ навозишӣ кардесааст, аксарияти мову шуморо бетавфиқу бероҳат шидесем дар ин дунё. Парвардигори меҳрубон ману шуморо имони комил насибу рӯзӣ бигардонад ва Парвардигори меҳрубон ману шуморо то дами марг ба пайравии Қуръону ба пайравии суннати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам нигаҳ бидорад. Аллоҳумма инна насъалака бианнака алвоҳиду алаҳаду самад аллази лам ялид ва лам юлад ва лам якун лаҳу куфуван аҳад ан тағфира ли зунуби иннака антал ғафуру раҳим. Субҳаналлоҳ валҳамдулиллоҳ ва ла илаҳа иллаллоҳ валлоҳу акбар. Аллоҳумма ансурна валислома валмуслимин. Аллоҳумма аиззил ислом аҳлакал мушрикин валмунофиқин валyaҳудин ва адуввил муслимин. Аллоҳумма заккирни минҳу ма насина ва аллимни минҳу ма ҷаҳилна варзуқни тиловатаҳу онаа аллайли ва онаа аннаҳор ваҷъалҳу ли ҳуҷҷата я роббал оламин. Аллоҳумма иғфир ли варҳамни ваҳдини ваъофини варзуқни. Раббана ифтаҳ байнана ва байна қавмина билҳақ ва анта хайрул фотиҳин. Валлазина ҷаъу мин баъдиҳим яқулуна раббана иғфир лана ва лиихванина аллазина сабақуна билимон ва ла таҷъал фи қулубина ғилла лиллазина аману раббана иннака рауфу раҳим. Аллоҳумма иғфир ли ва ливолидайя явма яқумул ҳисоб. Аллоҳумма ҳасибни ҳисобан ясира. Аллоҳумма салли ала Муҳаммад ва ала оли Муҳаммад ва асҳоби Муҳаммад.